коргоҳи сесоли ҷиҳози хона воқеъ дар ноҳияи Чкаловски шаҳри Екатеринбурги роҳбариашро ҳамватани мо Яздон Шарипов ба ӯҳда дорад, тӯли чандин сол боз фаъолияти назаррас дошта дар ҳудуди шаҳри Екатеринбург, якчанд шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қазоқистон харидоронаш хеле зиёданд. дар ин коргоҳ беш аз 30 нафар мутахассисон ба кор ҷалб шуда, вобаста ба фармоиши мизоҷон наздик ба 40 намуди ҷиҳози хонаро омода мекунанд. корхонаи мо аз соли 2000 инҷониб фаъолият мекунад. дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар ҳамватанони мо коркар истоданд. бисёри онҳо ба ватан баргаштанд. вақти тобистон кор кам, зимистон ба кори мо бисёртар. хеле мушкилиҳо буд саршавии корба. бемушкилӣ намешавад ҳама соҳаба. баъд маҳсулоти мо дар шаҳрҳои Россия бисёртар, аз мамлакати Русия берун ба Қазоқистон мегиранд. ҳозир Крим бисёр маҳсулоти мо роҳи кар истодем. то мавқеъ пайдо намудан дар миёни чандин ширкатҳои истеҳсолӣ душвориҳои зиёде паси сар шуданд, мегӯяд роҳбари коргоҳ Яздон Шарипов. вале бо кӯмаки мутахассисон дар истеҳсоли намудҳои гуногуни ҷиҳози хона тамоми қоидаҳо риоя карда шуда дар муддати начандон тӯлонӣ талабот ба маҳсулоти мо низ бештар гардид. харидорон аз ҳама зиёдтар ба сифати матоъ ва мустаҳкамии ҷиҳоз эътибори ҷиддӣ медиҳанд. маҳсулоти мо зиёда аз 30 намуди мебелҳай мо худамон фикр мебарем. дизайнеру бачаҳои тоҷик бо худамон аз соли 97 мо бо ҳам кор карда истодем. хеле нақшҳои мо васеъ кардани корхона ва худо насиб бар Тоҷикистони бузурги худамон бо ягон корхонае кушем ки ба халқи худамо арзонтар шавад. харидори асосии маҳсулоти истеҳсолнамудаи коргоҳи мебелбарорӣ имрӯз дар ҳудуди вилояти Свердловск бештар ба назар мерасад. аксар вақт ба Ҷумҳурии Қазоқистон низ тоҷирон аз ҳамин ҷо маҳсулотро интиқол медиҳанд. масъулон нақша доранд фаъолияти коргоҳро аз ин ҳам васеъ намуда шартномаи ҳамкориро бо марказҳои савдои дигар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия ва Ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ ба роҳ монанд ва ба ин восита шумораи коргаронро аз ҳисоби ҳамватанон, ки дар мавсими корӣ ба шаҳри Екатеринбург сафар мекунанд, зиёд намоянд. абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Екатеринбург, ҷаҳонамо.